бигем ин чиз ҳамчун амнистия, ҳамчун авфа ҳамин гуфтаҳои мо хати амал кунем, ҳамаш хуб меша иншоалло. Не, наметонин ҳозир сразу сафар бикунем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. чӣ хеле ки аз номи видео диден, дар як мавзӯи муҳим суҳбат мекунем. Видеода лайк монен ва ба дигарорам равон кунен, и барои фоидаи худтон мебошад. ҳозир нафарҳое ки граница ногузашта патент гирифта метавонанд ё ки не, нафарҳое ки беҳуҷҷат будан чандин қаҳо ҳуҷҷат карда метавонанд ё ки не, ҳамёра ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. агар шумо дар Федератсияи Русия қарор дошта бошед ва хоҳен фаҳмидан ки патенти шумо аннулирова шидагӣ ҳаст ё ки оригинал ҳастай, номери WhatsApp мебирояд, бинависонен, проверка мекунанд ва барои шумо мегӯянд. як мавзӯи муҳиме ки имрӯзҳо ҳама савол метиҳанд дар ҳамин бораҳо ва мехоҳанд ки ҷавоби аниқ дуруст бигиранд. 5 феврали соли 2025 президенти Федератсияи Русия қонуни навера имзо кард. барои шаҳрвандони хориҷӣ ва муҳлат дод. бигем ин чиз ҳамчун амнистия, ҳамчун авфай хато намекунем. ба чӣ хотир? аз 5 феврал то 30 апреля барои тамоми нафарҳое ки дар Федератсияи Русия беҳуҷҷат кор мекунанд ва беҳуҷҷат зиндагӣ мекунанд ё ки вақтҳои пеш беҳуҷҷат будагиянд, ҳамашона бигем авф кардан ва ҳамашона муҳлат додан ки то рӯзи 30 апреля шумо буду боши худтона қонунӣ кунед. дар Москва ва Московский област касое ки қарор дорен метавонед рафта ба сахр ва ба дили пир бе ягон шубҳаву тарс муроҷиат бикунед. яъне шумо ба уҷа мерен, муроҷиат мекунен, коркуное ки дар онҷа шуморо қабул мекунанд, ҳамсуҳбат ки мешен, по указу меген, аллакай худшон мефаҳманд ки шумо чиро дар назар дорен. яъне ки укази 1126 ки 5 феврал буромадагӣ буд, шумо по указу 1126 меген, аллакай худшон мефаҳманд ва шуморо мисол қабул мекунанд. аз ҳама максимум ҷаримае ки калон мекунанд 7000 рубл то 6000 рубл ва дигар ягон проблемаи зиёдтӣ намешавад. патентона 100% мегирен ва мерен трудовой договортона мекунен, қонунӣ кор мекунен. баъзе одамое ҳастанд ки 2-3 сол бе патент бе регистратсия гаштагиянд, то ҳатто шуморо метавонен ки бирен ҳуҷҷатҳои худтона 100% бикунен, ягон хел проблема намешавад, ягон хел депорт намешавад. агар ки 30 апрел гузашт ва шумо ҳамин корҳоро ки анҷом надоден, баъдан мушкилӣ болои мушкилӣ зиёд шидан мегирад. агар ягон чизи дигарш ногуфта монда бошад аз тарафи мо ва аз шумо савол бошад, дар комментария бинависонед. худо хоҳад боз мақсад дар бораи саволтон равшанӣ меандозем. агар ягон нафари шумо бихоҳед ки границаи Қазоқистон бирен ва биёен аз сари нав вориди Россия бишавен, одамои боваринока барои шумо тавсия метиҳам, номерошон мебирояд, занг занен, аз номи мо суҳбат кунед. даврон алиев нависондай. салому алейкум акаи Сорубон. метавонам ки ман граница нагузашта документ, яъне патент кунам. як бор регистратсия карда будам, пешакӣ раҳмат. ҳозир метавонем бародаро, чӣ хеле ки мо ҳамин видеода фаҳмондем, ҳамин гуфтаҳои мо хати амал кунем, ҳамаш хуб меша иншоалло. як нафари дигар нависондай. ассалому алейкум. дар душанбе ҳаст адвокате ки ведваренера отменит кунад, барои документҳо соз буд. дар душанбе метавонед ки посолствои Россия бирен. агар документҳои шумо соз бошаву я ягон проблема доштагӣ набошен ва шуморо мисол специально ё ба тариқи ягон ошибка запрет кардагӣ бошанд, мерем ба посолствои Россия дар шаҳри Душанбе ариза пешниҳод мекунем, тафтиш карда мебароянд ин чиза. як нафари дигар нависондай. салом акаи Сорубон. ҳамин реестра чӣ хел бубинем? касое ки истифодабари сайта мефаҳмен, вебсайти вазорати корҳои дохилии Россия медароен, ҳамунҷа қатъи меша проверка карда бо тариқи шиносномаи хориҷитон. як нафари дигар нависондай. ассалому алейкум акаи Сорубон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шидагӣ ҳаст ё ин ки не? не, ҳозир сар шидагӣ нест. танҳо сину сол муқаррар шид, киҳо даъват мешаванд, яъне ки фармон ба имзо расидагӣ аз 1 апрел сар мешавад. як нафари дигар нависондай. ассалому алейкум ака. чанд борай менависам, ҷавоб наметиҳем. падарам гражданинай. ман рафтам, як проблема шид, гаштам. 22 Тоҷикистон омадам. метавонам рафта час нависам дар мигратсион карта. ба чӣ мигратсиони карта шумо рафтагӣ биден, ҳамуро ба назар бигирен. агар ки гости бошад пеш ҳамин рафтагитон, не, наметавонен ҳозир сразу сафар бикунен. як нафар нависондай.
ака мара МВД запрет надорам. Мара запрет кардагӣ ФСБ. Ич срок шака чанқа бошад. Ҷавоб медоден илтимос. Ира срок шама гуфта наметонам ва аз ҳама ҷое ки дилпираи боваринокай ва шумо метонед бифаҳмед ки чанд қадари намебошад. Дар шаҳри Душанбе бошен, агар ҷои шиноснома ва раводид мерен, ҳамуҷа муроҷиат мекунед. Агар ки дар Федератсияи Русия бошен, баромадагӣ набошен, оли ҳамун суде ки ҳалнома бировардагӣ, метонед ки аз ҳамуҷа бифаҳмед ки чанд сола мебошад. Манон нависондай. Салом акаи Сорбон. Видварения аз чанқаҳа то чанқаҳа мешавад. Амира мефаҳмудед. Видварения запрет на въезд аз 3 моҳа то 5 солара мешавад. Беҳрӯз Шоев нависондай. Салом акаи Сорбон. Мегӯянд ки ҳозир дар Федератсияи Русия паспорти российский надодестиянд. Камтарак равшанӣ меандохтем. Дар учёти военӣ бояд бимонӣ ба паспорт мегирӣ. И хел нестай тибқи тағйиротҳое ки буд, нафарҳое ки паспорти российский доштанд, як тағйиротҳое шида буд аз ҷониби президенти Россия ки худшона дар учёти военӣ намонанд, агар паспорташона аннулировад мекунанд. Пеш аз паспорт гирифтан дар учёт мондан ягон ҷода и хеле гап нестай. Ва ба мисли пештара паспорт гирифтан мешавад, ҳамчуноне ки камтар тағйиротҳо ва иловаҳои нав ворид шудагӣ. Бигӯем ба мисли пештара нестай, ҳозир дигаргун шудагӣ назар ба вақтҳои пеш. мавзӯи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Ба ҳамин саволотона дар комментария бинависонен. Зиндаву сарбаланд бошен. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.